Ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ман Ҷамшед Ёров ҳастам, раиси бунёди Бузургмеҳр ва имрӯз мехостам ки каме суҳбат ва таҳлили ҳуқуқӣ ҳодисаҳои якчанд рӯзаи вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшонро ба шумо гуфта гузарам. пеш аз ин мехоҳам ки ҳамдардии худамро ба тамоми ҳамон наздикон, ёру рафиқон, хештаборони шаҳидоне ки дар роҳи адолат, дар роҳи ҳақиқат, дар роҳи ҷустуҷӯи адолат, дар роҳи барқарор кардани волояти қонун дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар рӯзҳои охир дар вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон аз даст додан баён намоям. Ҳамдардии ҳам худамро, ҳамдардии тамоми командаи бунёди Бузургмеҳр Ёровро. Ин талафоти хеле ҳам бузург аст. Ин талафотро метавонист ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешгирӣ кунад, вале чӣ хеле ки мебинем ҳукумат ба ҷои он ки ба маслиҳат ягон кор кунад, ба ҷои он ки аҳолии худашро хоҳиш ва иқдомҳои мардуми оддиро фаҳмад, даст ба хушунат зад, даст ба силоҳ зад ва дар расонаҳои давлатӣ бо тариқи пахш кардани ҳар гуна ахбору хабарҳои фейкӣ тамоми фикру ақидаи мардуми тоҷикро, тоҷикистонiyonро ва ҳатто ҷаҳонiyonро кӯшиш мекунад ки ба тарафи дигар равона кунад ва ин шахсонро ҳамчун экстремист, террорист, гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ва ғайра нишон диҳад. чӣ хеле ки шумо ҳаматон медонед, аллакай 16 майи ҳамин сол эъломи тазоҳурот дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ва сабаби ҳамин эълон кардани тазоҳурот, ҷамъ шудани мардум фақат як чиз буд. аз ҳукумат хоҳиш бояд карда мешуд, аз ҳукумат талаб карда мешуд ки он ӯҳдадориҳое ки моҳи ноябри соли гузашта ба зиммаи худ гирифтанд ва дар бо ҳамбастагӣ бо гурӯҳи 44 нафараи фаъолони Бадахшон имзо карданд, оиди тафтиш, баррасӣ кардани қазияи куштори бераҳмонаи Гулбидин, куштори 2 нафари дигар, захмӣ шудани чанд нафари дигар, таҳқиқҳо нисбати фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ. Азбаски ҳукумат ба тамоми он ваъдаҳои худ устувор наистод, баръакс зулму ситам, фишорҳо, таҳдидҳо, ҳабсҳои ғайриқонунӣ зиёд карда шуд. Мардум барои гирифтани посух низ ба тазоҳурот даст зад. вале пеш аз он ки ин тазоҳурот баргузор шавад, аллакай худи ҳамин прокурори вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон Парвиз Орифзода 15 май аз тариқи телевизиони Бадахшон муроҷиат мекунад ба мардуми Бадахшон ва таҳдид ва дурӯғгӯӣ мекунад. Ман ҳамчун ҳуқуқшинос гуфтанӣ ҳастам ки тамоми суханҳои ин прокурор ва дигар прокурорҳои ба ҳамин монанд фақат мардумфиребӣ, дурӯғ мебошад. ҷамъ шудани мардум дар тазоҳурот, ҳарчанде ки он тазоҳурот ҳам ғайриқонунӣ бошад, ин ягон амали террористӣ нест. ҷамъ шудани мардум, талаб кардани ҳуқуқи худ, ин амали террористӣ нест ва иштирок кардан дар тазоҳурот ҳам он қадар ҳам гуноҳе ҳам нест. касе ки мисол ҳамин тазоҳуротро баргузор мекунад, ӯ ба ҷавобгарӣ бояд кашида шавад. вале ягона роҳе ки сухан, мақсад ва он ҳамон чизе ки дар дили мардум ҳаст ба ҳукумат расонад, фақат ҳамин тазоҳурот буд. дигар ягон роҳу воситаи дигар расонидани сухан ба гӯши ҳукуматдорон дар вилояти мухтари Бадахшон умуман вуҷуд надошт ва ин ягона роҳ буд. аз ин лиҳоз чунин ҷамъшавии мардум, тазоҳурот кардан, пикет кардан, ин амали террористӣ нест ва Парвиз Орифзода бо ҳамин чизаш, баёноташ ё ин ки ҳушдораш ба аҳолии Тоҷикистон, ба аҳолии вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон як тарс гӯё кард ки ягон кас ҳуқуқи ҷамъ шуданро надонад. бинед, қонунгузори Ҷумҳурии Тоҷикистон ба чунон дараҷа тоб дода оварда шудааст ки ягон кас ҳуқуқи ҷамъ шуданро, ягон изҳори ақидаро надорад, агар ин ақида бархилофи
хоҳиш ва манфиатҳои ҳукумат ё ин ки сардорони ин ё он ноҳия набошад. мо ҳама медонем ки чӣ хел тарафдорони сиёсати ҳукумат, тарафдорони ин ё он раису дигар созмончаҳои дар дохили Тоҷикистон пайдо шуда метавонанд бе ягон монеа тазоҳурот кунанд, ҳатто дару деволҳои ягон ташкилотҳои байналмилалиро зананд, таҳқир кунанд. вале нисбати онҳо мо дар бораи ки нисбаташон ягон парванда оғоз карда шуд, ақаллан парвандаи маъмурӣ ягон ахборот надорем ва дар ин ҷо мо мебинем ки аллакай пеш аз ҷамъ омади мардум ба мардум ҳушдор дода мешавад ки шумо агар иштирок кунед ин амали террористӣ мебошад. ҳол он ки амали террористӣ мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тамоман дигар ҳаст. дар айни ҳол дар ҷаҳон ҳатто дар худи ҳамин қонунгузории Тоҷикистон як мафҳуми умумии амали террористӣ чисту террорист ки асту ки нест вуҷуд надорад. мисол мебарам, қонун дар бораи мубориза бар зидди терроризм дар моддаи сеюмаш мисол оварда шудааст ки терроризм чист, яъне ки терроризм чист ва касе ки ҳамин корро мекунад террорист номида мешавад. дар ин ҷо оварда шудааст ки терроризм ин зуроварӣ ё таҳдиди истифодаи он нисбати шахсони воқеӣ, маҷбур кардан ё таҳдиди истифодаи он нисбати шахсони ҳуқуқӣ, ҳамчунин нобуд сохтан ё таҳдиди нобуд сохтани амвол ё дигар объектҳои моддии шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ки боиси хавфи ҳалокати одамон, расонидани зарари басо ҷиддӣ ба амвол ва ё ба миён омадани оқибатҳои барои ҷамъият хавфнок ки бо мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, тарсонидани аҳолӣ ё расонидани таъсир ҷиҳати аз ҷониби мақомоти ҳокимият қабул намудани қарори барои террористон мақбул ё қаноатбахш намудани манфиатҳои ғайриҳуқуқии амволӣ ва дигару дигар мебошад. мафҳум хеле ҳам дароз аст. қонунгузории мо бе ягон нуқта, бе ягон вергул чунон мафҳумҳои калон мекунанд ки ҳатто ҳуқуқшиносон ҳам ба пуррагӣ сарфаҳм намераванд ки чиро экстремист меноманд, чиро террорист меноманд. яъне бинед, террорист яъне ин одаме ҳаст ки зуроварӣ мекунад ё ки таҳдид мекунад ки ман ҳамин зуровариро нисбати ягон шахси воқеӣ, нисбати ягон шахси ҳуқуқӣ ё ки таҳдиди зарар расонидан ба ягон амволи давлатӣ карданӣ ҳаст. вақте ки мардум нияти ҷамъ шудан доштанд, нияти як бори дигар ба гӯши ҳукуматдорон расонидани он хоҳишҳои худро доштанд баҳри таҳдид кардани сабаби қатли Гулбидин Зиёбеков, сабаби қатли ду нафари дигар, захмӣ шудани дигарон, ҳабси бе асоси дигар фаъолони ҷомеа, дар ин ҷо ягон таҳдид набуд. мардум нагуфтанд ки мо мехезем ҷамъ мешавем ва рафта ягон чизро зарар мерасонем, ягон касро мезанем, ягон касро таҳқир мекунем, месӯзонем, ягон амволи давлатӣ ё ки амволи ягон шахси воқеиро мо несту нобуд мекунем. Парвиз Орифзода як бора ҷамъ шудани тамоми мардум, ҷамъ шудани ҳатто як қисми мардумро амали террористӣ меномад ва барои парокарда кардани онҳо, парокарда кардани ҳамон тазоҳуроте ки дар Рӯшон низ баргузор шуд, онҳо қувваи ҳарбиро истифода мебаранд ва ин амалиётро амалиёти зидди террористӣ меноманд. амалиёти зидди террористӣ ин амалиёт бар муқобили террористон мебошад. чӣ хеле ки мо дидем, террорист ин шахсе ҳаст ки таҳдид мекунад ки ягон зуроварӣ мекунам, мезанам ё ки дар ҳақиқат ҳамин корро мекунад. дар кодекси ҷиноятӣ бошад террорист гуфта ё ки терроризм гуфта, ин содир намудани таркишро меноманд, сӯхтор, тирпаронӣ аз силоҳи оташфишон ё дигар кирдоре ки боиси хавфи марги одамон, расонидани зарари ҷиддӣ ба молу мулк ё ба миён омадани оқибатҳои дигари барои ҷамъият хавфнок мегардад. агар ин кирдор ба мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва сохторҳои низомӣ, тарсонидани аҳолӣ ё расонидани таъсир ҷиҳати аз ҷониби мақомоти ҳокимият, қабул намудани қарор, инчунин таҳдиди анҷом додани кирдорҳои зикршуда ба ҳамин мақсадҳо мебошад. бинед, аз фарқияти қонун дар бораи муқовимат бар зидди терроризм, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки терроризмро муайян мекунад каме фарқ дорад. дар ин ҷо ҳатман бояд ки таркиш содир шавад, сӯхтор шавад, тирпаронӣ аз силоҳ бояд бошад ки ин боиси хавфи марги одамон бошад. ва яке аз асоситарин шарт ки ҳамин амал тирпаронӣ, одамкушӣ, сӯхтор, таркиш кай терроризм эътироф карда мешавад, он аст ки агар ин бо мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ бошад.
ҷамъ шудани мардум ва иқдоми худро, хоҳиши худро, талаби худро ба ҳокимон расонидан ин ягон фаъолияти зидди қонунӣ нест. вақте ки ягона роҳ ин тазоҳурот аст, бояд аз он мардум истифода барад. ҷамъ шудани мардум тазоҳурот кардан ин мақсад аз тарсонидани аҳолӣ нест ё ин ки таҳдид кардани анҷом додани ин корҳо нест. тамоми он гуфтор ва кирдори рафтори мақомоти қудратӣ оиди банду баст кардани ҳаракатҳои мардумӣ ин ғайриқонунӣ мебошад. инро ҳамаи шумо медонед. ҳарчанде ки баъзе давлатҳо, баъзе расонаҳо дар баёнияҳояшон, дар изҳороташон дастгирӣ мекунанд ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ва мегӯянд ки амалиёти зидди террористӣ анҷом дода шудааст ва ҳукумат зидди террористон мубориза бурдааст. ин нодуруст ва ғайримантиқӣ мебошад. як мисоли оддӣ бинед. вақте ки кормандони мақомоти қудратӣ мегӯянд ки дар натиҷаи амалиёти зидди террористӣ як сарбоз ва зиёда аз 25 нафар террорист кушта шуд. дар ин ҷо ҳам шӯъба пайдо мешавад ки мо ҳамагон медонем ки дар ҷаҳон чӣ хел мешавад. як террорист баръакс 25 касро метавонад кушад бо таркиш, бо як чизи дигар. вақте ки 25 нафар ба колоннаи ҳарбиён ҳуҷум мекунанд, аҷибаш ҳамон мешавад ки як нафар ҳарбӣ вафот мекардаасту 25 нафар ҳуҷумкунандаҳо. ҳоло он ки тибқи маълумот, тибқи он баёнияи мақомотҳои қудратӣ аллакай пешакӣ аз ким кадом давлати террористӣ бо ким кадом гурӯҳи террористӣ лавозимоти ҷангӣ гирифта шудааст, коктейл молотова тайёр карда шудааст ва ҳоказо ва ҳоказо. бинед, дар асри мо ҳама телефон доранд, дар ҳама ҷоҳо камеро сабт шудааст. барои чӣ мақомот ягон сабтеро нишон наметиҳад, ягон видеоро нишон наметиҳад ки мо бовар кунем ки дар ҳақиқат дар дасти тазоҳуротгарон коктейли молотова буд, ягон яроқ буд, ягон чизи ба сифати яроқ ташбеҳдиҳанда буд. ягон маълумоти видеоӣ, ягон далели видеоӣ нест. баръакс мардум дастгир карда мешавад, зиёда аз 70 нафари дигар дастгир карда шудааст. аз дасти онҳо телефонҳо гирифта мешаванд, аз дасти онҳо мисол суратгиракҳояшон гирифта мешаванд. тамоми ҳамин ахборот несту нобуд карда мешавад ва мақомот ҳам дар назди ягон кас ба мо нишона медиҳад ки мана ин одам силоҳ дошт ё ки силоҳ надошт. мақомот нишон намедиҳад ки чӣ гуна захм бардоштанд афсарони қудратӣ, чӣ хеле он захми онҳо чӣ характер дорад, характери захми тири оташфишон ё ин ки захми ягон сангу кулуху ягон чизи дигару дигару дигар. инро мақомот нишон намедиҳад ва нишон ҳам додани нест. ва фақат бо ҳамин талқин кардан ба сари мардум, пропаганда кардан ки мо амалиёти зидди террористӣ кардем ва инҳо террорист ҳастанд, мо наметавонем қонеъ бошем. агар Тоҷикистон дар ҳақиқат чӣ хеле ки худашонро эътироф мекунанд ки мо давлати ҳуқуқбунёд ҳастем, давлати ҳуқуқбунёд бошад, чунин ҳодисае ки бисёр ҳам як таркиши ҷамъиятиро ба вуҷуд овардааст дар Тоҷикистон, бояд васеёна паҳн карда шавад, на ин ки маҳдуд карда шавад. дар ин ҷо боз як бори дигар мегузарем ба он амалҳое ки ҳукумат барои тасдиқ кардани дурустии гапи мо ва нодурустии гапи худ анҷом додааст. ҳуҷум ва монеа шудан ба фаъолияти журналистӣ. журналистони радиои озодӣ ва Азия настоящее время вақте ки аз Улфат хонум Маҳмадшоева интервю мегиранд, баъд аз назди ӯ рафтан ба онҳо ҳуҷум карда мешавад, тамоми лавозимоти корияшон гирифта мешавад, ҳатто кӯб карда мешаванд ва ҳатто таҳдиди куштанро ҳам мекунанд. инро албатта ки ягон шахси бекорхуҷае ки тасодуфан аз назди хонаи улфатхонӣ мегузашт ва он журналистонро дида бо ҳисси кадом аҳвобошӣ ҳуҷум мекунад ва ба онҳо ҳамла мекунад, таҳдид мекунад, чунин набуд. албатта ки аз қафои хонум улфатхонӣ як назорат бурда мешуд, ғайриқонуниву пинҳонӣ бурда мешуд ва аз болои инчунин журналистони мустақил чунин амал буд. ва вақте ки онҳо мебинанд ки онҳо интервю гирифтанд ва як маълумоти тозае дар дасти онҳо аст, метавонанд онро нашр кунанд ва ҷамъият то ин ки фаҳмад,
حمله کرده می شود و تمام لوازمات رو گرفته می شود، تهدید کشتن می شود. این سنزور دولتی هست. و بر علاوه این گفتنی هستم که یکی از رسانه‌های مستقل تاجیکستان آزیا پلوس جسارت پیدا کرد نسبت به دیگر رسانه‌ها و نشر کرد که بنابر آنکه به ما فرمان داده شده است با تهدید بستن کارخانه، با تهدید آغاز یگان پرونده جنایتی نسبت ما درباره قضیه بدخشان یگان سخن گفته نمیتونیم. یعنی ببینید در تاجیکستان هرچند که سرقانون جمهوری تاجیکستان سنزور را منع میکند، در تاجیکستان عین حال وابسته به همین قضیه بدخشان دولت سنزور را وارد کرده است که بر علاوه سرقانون تاجیکستان را گویا بکار میکند. سرقانون گویا دیگر عمل نمیکند. سنزور جاری کرده میشده است، در تاجیکستان. بغیر از این حکومت مقامات قدرتی مونوپولیای افشای معلومات را به دست خود گرفتند، یعنی که یک طرفه نشان دادن معلومات، گفتن معلومات، محدود کردن علاقه موبیلی، محدود کردن یا که عموما قطع کردن اینترنت در بدخشان تصدیق آن است که با سخنان مقامات قدرتی اویدی سبب همین حادثه های رخ داده در بدخشان، رول مردم عادی که جمع شد، رول آن گویا سرکردگان گروه های اکستریمیستی و تروریستی یگان تصدیق خود را نمی‌یابد. با حکومت در این مورد باور کردن ممکن نیست. یگانه طلبی که ما میتوانیم کرده، اگر حکومت در حقیقت خواهد که با او کسی باور کند، باید اجازه دهد که ژورنالیستان مستقل، فعالان جامعه شهروندی اگر جسارت داشته باشند با بدخشان روند، با مردم گپ زنند، اینترنت گشوده شود، در حقیقت پرسیده شوند، دیده شوند، همه طرف‌ها فکر همه طرف‌ها دیده شود. راه استفاده زوراوری، کشتن یگان لیدر و کشتن یگان اشخاص، این یگان راه حلی مسئله نیست. برعکس اگر کمی هم بدخشان امروز و پگاه و یک ماه و دو ماه خاموش شود، باوری دارم که خلق آرام نمی ایستد. غضب نسبت چنین رهبریت، غضب نسبت چنین کارمندان مقامات که حقوق انسان را دغلانه پایمال میکنند بر زیاد میشد و آشوب و ولنگه همین اعتراض مردمی به یک شورش مبدل می شود. اگر خواهند که حکومت مستقلیت تام تاجیکستان ویران نشود، باز یک جنگ شهروندی دیگر نشود، باید گذشت کنند. باید به مردم اجازه دهند که افشای همون معلومات رو کنند، عقیده خود رو آزادانه بیان کنند، آزادانه رفته به مقامات قدرتی مراجعت کنند. مقامات باید حتما تفتیش مرگ گلبدین زیوبکوف، 2 نفر دیگر زخمی شدن دیگران، کشته شدن 25 نفر دیگر در ناحیه روشان، کشته شدن تفصیلات کشته شدن انیقش گویم به قتل رسانیده شدن محمد باقر رو باید به همگان رساند. چقدر که عین حال در اینترنت ما خونده دیده استادیم، همین روز اون رو حکومتیان به قتل رساندند و این رو یک آشوبی بین خودی تظاهراتگران و مقاومتگران حساب کردند و حالا همان بیمارخانه‌ای که جسد محمد باقر در آنجا واقع است احاطه کردند و نمیمانند که مردم با او دیدار کنند، یک مراسم رو انجام بدهند. ببینید همه این از آن شهادت می‌دهد که با یگان سخن مقامات قدرتی وابسته به حادثه هایی که در تاجیکستان در بدخشان می‌گذرد باور کردن ممکن نیست. در اینجا باز می‌خواستم یک بار دیگر برگردم به قسمت محترمه الفت خانم محمدشایوه و سابق همسر او خولبش خولبشف که آنها رو برای صادر کردن گویا جنایتی با ماده 307 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان دستگیر کردند. گویا آنها یک از سرکردگان همین تظاهرات بودند با علیم شیرزمانوف و میخواستند که با طرز زوراوری حکومت ساخت کنستانی جمهوری تاجیکستان رو تغییر دهند. وقتی که شما حکومتداران، پروکوروران، مفتشان و دیگران چنین عیبنامه پیشنهاد میکنید، برای چی شما با اهالی یگان سبب یگان دلیل پیشنهاد نمیکنید؟ برای چی شما میخواهید که فقط با گفته شما باور کنند به یگان دلیل؟ همچنانه که چنین پرونده ها نسبت محبوسان
сиёсӣ аз қабили аъзоёни шӯрои олии ҳизби наҳзати ислом, нисбати Зайд Саидов, Маҳмадрӯзии Искандаров, нисбати Бузургмеҳр Ёров, Нуриддин Маҳкамов, дигару дигар маҳбусони сиёсӣ кардед. Ягон далел пешниҳод накардед, парвандаҳоро пӯшида мегузаронед, ҳатто таҳдид ба адвокатҳои онҳо мекунед ки дар аввали парванда аллакай аз дасти онҳо шумо як забонхат мегиред ки сирри давлатӣ ҳаст, тамоми маълумот, сирри тафтишот аст, ягон ифшои он ба мардум, ба ҷамъият лозим нест. вақте ки шумо дар изҳоротатон, дар вокунишҳоятон ба мардум такя мекунед, ба мардум муроҷиат мекунед ва сабаби рух додани ин ё он ҳодисаро шаҳр медиҳед, ин ё он касро экстремисту террорист меномед, ба ман як чиз ҳайрон мемонам ки барои чӣ ба мардум шумо муроҷиат мекунед ва мехоҳед ки фикри онҳоро дигар кунед, ҳолон ки барои шумо фикри мардум ягон роле ҳам умуман намебозад. агар фикри мардум, ақидаи мардум барои шумо лозим мебуд, шумо чунин парвандаҳоро бо далелу факту рақам нишон медодед. Улфатхоним Маҳмадшоева дар куҷо чиз кардааст, даъвати оммавӣ кардааст. моддаи 307 дар бораи он мегӯяд ки даъвати оммавӣ барои сарнагун сохтани сохти конститутсионӣ бо роҳи зуроварӣ, яъне ки бо роҳи интихобот не, бо роҳи райпурсӣ не, дигар не, бо роҳи зуроварӣ, ҳатман зада куштани ягон кас, ғасби ҳокимият, нигоҳ доштани ҳокимият бо тарзи зуроварӣ. ҳамин Улфатхонум Маҳмадшоева дар куҷо ҳамин корро кардааст? Дар ягон минбар додаген ба Улфатхонум шумо ки вай баромада гап занад, мо надидем. Дар ягон телевизиони давлатӣ баромад кардааст, вакили мардумӣ буд, дар ягон парламент, дар ягон ҷаласа баромад кард. Ягона минбаре ки мо медонем Улфатхоним дошт, ин саҳифаи фейсбукиаш. ман як бори дигар аз назар гузарондам, ягон даъвати оммавӣ барои сарнагун сохтани, ба тарзи зуровари сарнагун сохтани сохти конститутсионӣ нест. барои чӣ ҳукумат то ҳамин дараҷа шумо расидед ки мафҳумҳоро аллакай тағйир медиҳед? сохти конститутсионӣ ин бехатарии шумо будааст, ватан ин пешвои миллат будааст ва ҳамон як гурӯҳи мардуме ки айни ҳол ҳокимияти давлат аст. цензура ин бехатарии мардум будааст. маҳдуд кардани ҳуқуқ ба тазоҳурот, маҳдуд кардани ҳуқуқ ба гирифтани маълумот, маҳдуд кардани ҳуқуқи инсон ба муошират, ин амалиёти зидди террористиву зидди экстремистӣ будааст. барои ҳамин як бори дигар ман дар охир гуфтанӣ ҳастам ки бунёди Бузургмеҳри Ёров нав таъсис дода шудааст, нав ба расмият даромадааст, фаъолияти худашро ба қариби боз ба таври як изҳороти муайяне ба шумо пешниҳод мекунем ки мо кӣ ҳастем, чӣ ҳастем, кадом иқдомҳоро дорему чӣ корҳоро мекунем. дар як видеои алоҳида, як муроҷиати алоҳида ба шумо мегӯем. бунёди Бузургмеҳр Ёров ин қазияро зери назорати қатъии худ мегирад. ҳатман бо мақомотҳои ҳам давлати мо мехоҳем ҳамкорӣ кунем, ба онҳо як бори дига фаҳмонем ки пагоҳ нагӯянд ки шумо ҳамон марҳилаи муроҷиат ба институтҳои ҳифзи ҳуқуқи дохилиро истифода набурдед. ҳамкорӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи байналмилалӣ карда мешавад то ин ки ин қазия чунин намонад, хомӯш нашавад ва дар бораи вазъи ҳуқуқи инсон дар Бадахшон диққати ҷиддӣ дода шавад. Бадахшон як қисми ҷудонопазири ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва вобаста не ва ягон фарқият надорад ки забони онҳо дигар аст, равияи динии онҳо дигар аст, онҳо ба дигар чиз эътиқод доранд ё ки дигар хел сухан меронанд. ин чиз нест. ҳуқуқи инсон аст. ҳуқуқи инсон аст ба ифшо ва баён кардани ақидааш. агар ҳукумат дар ҳақиқат хоҳад ки вазъи Бадахшон ором шавад, бояд якумаш ба тамоми ҳамин шахсоне, ба тамоми наздикони онҳое ки дар натиҷаи чунин амалиёти дар нохунак зидди террористӣ зарар диданд, маҷрӯҳ шуданд, фавт диданд, бояд ҷуброни пулӣ таъин карда шавад. тафтиши беғаразона бо иштироки фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, бо иштироки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё ин ки ташкилотҳои байналмилалӣ тафтишот гузаронида шавад ва ҳамин натиҷаи тафтишот бояд ба аҳолӣ, ба мардум нишон дода шавад. дар ҳамин маврид фақат метавон гуфт ки ҳукумат ҳукумати мардумӣ аст.
дар охир як бори дигар тасаллиёти худро ва тасаллиёти тамоми кормандони бунёди бузургмеҳро ба тамоми хештабори шахсоне ки дар натиҷаи ин амалиётҳо аз даст доданд, саломатиашонро аз даст доданд мерасонам ва умедвор ҳастем ки шумо дар фикру ақидаи худ дар рӯҳи худ устувор мемонед. ҳарчанде ки мо аз шумо ҳам дур бошем, мо шуморо дастгирӣ мекунем ба ҳар роҳу воситае ки имконият дорем.